20-ум да соати 10:35 да нами як якбора фурӯ рафт. Нами дар дурмуш келин навасоқати мо. Аями рӯз хай мо дар адирем. Як хона пона нест, дигар ҷои рафтан нест. Ноҳия рафтем, хай раиси шӯро кумитаи замин да иҷроиш дод, ки чӣ кунем, бирен хонаша, хай геологора бубарем, бисанҷа, бишава ямуҷа, хай хона бидода нашава, рафта бо ягон ҷои соз чӣ битем, участка битем, гуфт. Вале хай ҳечи чӣ накардан, надодан. Мо хай хеле зича дар берунем зиндагӣ кардистем. Рӯз хай гармай, шав хунук шидай, гудакудана навасода. Хай вазъиятмон чату хай намедонем чӣ кунем. Ягон лоҷиш боша, кӯмак кунем, як ёрдам кунем.